салому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, субҳи ҳар як кадим шумо бахайр боша, парвардигор нигаҳбонтон боша. як муроҷиати бародарона, дӯстона ва як муроҷиати мақсад бо хоҳишу бо дард алам ба ҳам як хел одамои, як хел блогерҳо ва як хел одамои шахсоне ки корфармо ҳастанд, яъне ки шахсоне ки мардума ба кор таъмин мекунанд ё ки блогерҳо. барои чӣ гуфтам? ба хотире ки мо рекламаашо мекунем. азиз, мо чӣ ҳастай, кор ҳастай, дар фалон ҷо таксӣ ҳастай. хоҳиш мекунем вақте ки ҳар як каса реклама мекунӣ, аввал кор аниқ кунӣ. шахсоне ки корфармо ҳастӣ, мардума ба кор таъмин мекунӣ, хай баъзе дилсӯзия мекунӣ, хоҳиш мекунӣ ки хай хоҳаро бародаронам мо кор дорем, агар шумо соҳиби сум шидан мехоҳӣ биёи зарплату ҳамин қадар. бисёри мардуми мо ҳозир корам бисёр шудай аҳамият наметиҳанд. кора аниқ нокарда ба тамоми семияшо мехезанд. як шаҳр ба як шаҳри дигара мебиёянд, якум дараҷа дуюм дараҷаш. вақте ки ба ҳам дигара мебиёянд, саргардун вокзал ба вокзал, шаҳр ба шаҳр саргардунӣ. хоҳиш мекунам кадмет ки кор таъмин мекунӣ мардума. фақат қатитон ҳамсӯҳбат мешаванд. бифаҳмоне мардума ки бародаро вақте ки мебиёӣ михел фалон соат встреча анқадар зарплата. ба тамоми аҳл байт ва як шаҳр ба як шаҳр мехезанд. баъд мераванд саргардунӣ, кор безеб, мақсад дарбадари хона. ядрӯза ине кор шид ки бародарои кор аниқ нокарда хестан омадан зарплата маҳқулшо нашид, омадан телефонашо бардоштан. як не ки баъзе маҳал одамои корфармо ай кор мебаранд, телефонро хомӯш. ба он хотир кадмет ки як шаҳр дига кор мерай, кадмет ки мақсад ай интернет ай блогеро мебинӣ занг мезанӣ, кор аниқ ай хонат хоҳиш мекунам баъд биро ва биё ё кор аниқ шароити кора бибин. баъд семията баъд аҳли байта биги биё мақсад ҳамин кора бикун. хоҳиш мекунам ба хотире ки шаҳри мардумай саргардунӣ ба кӯдакои майда давра оз коронавирусай як дами метро як гап хабар касал пасал шидани фарзанду касал кардани фарзанду хеле кори бадай. ба он хотир хоҳиш мекунам як борга аз ҳар як бародармо, аз блогерои бародарое ки мақсад оид ба ҳамин коро машғулам, ба корои хайр, ба корои ки хай хоҳиш мекунӣ ягон одам ё ки пулшо метаҳ мегам кор мена реклама ку ҳамаи кора мақсад тасдиқ карда тафтиш кунӣ, баъд ба ҳамин коро даст бизанӣ. барои 4 сум мардума саргардун накунӣ. хоҳиш мекунам аз ҳар як кадам ту. баъд як бародари ҳозир омадай дина дафта вокзал кор аниқ накарда, мақсад хеле саргардуниё дорам. ба ҳамон хотир хоҳиш мекунам аз ҳар як кадами шумо ки дар ҳаққи бародароне ки даст ба хайр ҳастанд, мардума ба кор таъмин мекунанд, дуогӯ боше ва одамое ки хитон мақсад ба кор таъмин кунанда ҳастед. хоҳиш мекунам мардумеро ки файрод мекунед, медонам ки як реклама шуморо мекунед, чӣ қадар занг мезанед, сартон вайрон, ҳо ака иҷа биё уҷа биё. мардума саргардун накунед, аниқ кунед. вақте кора гирифтед дар канса бареш ба саргардунӣ мардуми тоҷик дар ҳамин шаҳри ғарибӣ мақсад даст назанед. ба он хотир дар ҳаққи мо дуогӯ боше. морам дар ҳаққи ҳар як кадами шумо дуогӯ ҳастем. хай чӣ қадаре метонем ба хотири аллоҳ мо ёрдам мекунем. мақсад ҳама вақт ҳаракат кунем ки дастгири мардуми мусалмон ва тоҷик дар шаҳрҳои ғарибӣ ва дар тоҷикистони азизи худмон боше. бо қайди амони худам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ.